салом дӯстон, ин дарси англисӣ барои навомӯзон аст. Яъне имрӯз омӯзиши англисиро мо аз алифбо шурӯъ мекунем. дар ин дарси англисӣ мо бо шумо алифбои забони англисиро бо садонокҳо, ҳамсадоҳо, ҳарфҳои калон ва хурдаш меомузем ва ба ҳар як ҳарфе ки дар забони англисӣ вуҷуд аст мо як калимаи дигар меомузем то дар охири дарс мо на танҳо алифбо балки 26 калимаи дигарро низ аз худ мекунем. имрӯз дар дарси англисӣ мо бо шумо аз сифр, яъне аз алифбои забони англисӣ шуруъ мекунем ва якчанд дарси баъдина низ барои навомӯзон аст ва агар шумо навомӯзед, шумо англисиро аз нав оғоз карданед, пас ин дарсҳо барои шумост. ва ё ин ки агар шумо забони англисиро аллакай медонед, хонда метавонед, пас бо мо бошед ва моро тамошо кунед, зеро дар ин дарс шумо ҳатман як чизи нав барои худ мегиред, зеро ин дарси алифбо аз дигар алифбо тамоман фарқ мекунад ба куллӣ ва такрор модари дониши аст. дар алифбои забони англисӣ ҳамагӣ 26 ҳарф вуҷуд дорад. ман айни ҳол онҳоро яку як мехонам, тарзи дурусти онҳоро ва шумо ба ман такрор мекунед. рафтем. A apple, apple. A is for apple, яъне себ. B is for banana, banana. B is for banana. C is for city, city. D is for dog, dog, dog. E is for eagle, eagle. F is for frog, frog, frog. G is for giraffe, giraffe. H is for house, house. H یعنی در زبان تاجیکی H این حرف ه است. House. I یعنی ice cream, ice cream. یخموز. Jam وارنی یعنی که مربا. کی این کلید می شود. کی این کلید هاست. L این لی تاجیکی است و کلمه آن lion است یعنی شیر. M monkey یعنی میمون. میمون. monkey میمون. حرف دیگر N noodle. نودل این آن همون لابشای هست که موج دار است یعنی رولتن. حرف دیگر او و همچون کلمه oven دخفکا تفتون. oven تفتون. pillow تکسری بالشت. queen کو همچون حرف وقتی که آن را ما استفاده می‌بریم در قاعده های خوانش، اما وقت کیو با حرف یو یک جای میان و اونها کو آواز میدهند. queen کیو این queen است و حرف کیو را ما در زبان تاجیکی همچون حرف ق استفاده می‌بریم و هنگام نویسیدن قادر، قلعه و دیگر حرف کیو را ما همچون حرف ق استفاده می‌بریم. حرف دیگر R rose یعنی صدبرگ روزه. S sister. teacher. U university یعنی که یو این شکلی کوتاه حرف یو است. شما تو. V violin این غیژک می شود. W
W wolf wolf W ҳам ин овози V-ро дорад ва фарқият дар ҳамон аст ки пеш аз V як U мешавад, яъне уа wolf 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 X X X X-ray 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 ин рентген мешавад, тарҷумааш рентген аст. ва ҳарфи дигар Y Y Y йогурт Y йогурт Вайро мо ҳамчун ҳарфи Й истифода мебарем. Y йогурт. Ва охирон ҳарф Z зебра окей, як бори дигар такрор мекунем дӯстон. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. баъд аз оне ки дӯстон мо бо ҳарфҳо шино шудем, яъне шумо ҳарфҳоро дидед дар экран ва тарзи хондани онро, садоҳои онҳоро шумо омӯхтед. пас мо мегузарем ба ҳарфҳои калон ва хурди он. яъне дар забони англисӣ ҳарфи калонро capital letter мегӯянд. Capital letter, capital боз як маънои дигар дорад, ин пойтахт аст, яъне capital letter ҳарфи калон, ё ин ки бо маънои дигар upper case ҳарфи калонро ҳамчун upper case истифода мебаранд. ва ҳарфи хурд ин lower case, ё ин ки lower letter ҳарфи хурд. яъне ҳарфи калон upper case, ҳарфи хурд lower case, ё ин ки capital letter, lower letter. баъзе аз ҳарфҳои забони англисӣ маънои худро доранд, яъне навобаста аз оне ки онҳо як ҳарфанд, боз онҳо маънои як калимаи пурраро дар худ доранд ва аксар вақт онҳо метавонанд ҳамчун ихтисора истифода шаванд. масалан ҳарфи A маънои бал, ё ин ки баҳои баландтаринро дар системаи кредитӣ дорад. айни ҳол ҳама донишгоҳҳои мо бо системаи кредитӣ фаъоланд ва дар имтиҳон вақте ки ҳуҷҷат месупоранд ё ки имтиҳон месупоранд, ҳарфи A, бали A ин баҳои баландтарин аст, яъне ин 5 аст. A 5 аст. ва дигар маънои ҳарфи A ин аст ки вай артикли номуайянӣ аст дар забони англисӣ. ҳарфи B боз ҳам ҳамчун баҳо дар системаи кредитӣ ин баҳои 4 аст. ҳарфи C ин нишонаи $100 аст ва дар боз маънои дигараш ҳамчун ихтисора, ҳамчун ишора, ин ишораи аср аст, яъне century аср. ҳарфи D ин демократ аст, яъне аъзои ҳизби демократӣ. ҳарфи F баҳои пасттарин аст дар системаи кредитӣ, ин баҳои 2 аст. вақте касе ки F гирифт вай аллакай қарздор мешавад. ҳарфи H ин баландӣ аст. дар физика вақте ки мо мехонем ин баландӣ аст, яъне аш баландӣ мегуфтем. ҳарфи I ин ман, яъне худаш як ҷонишин аст. I ман. ҳарфи K ин нишонаи ҳазор аст, яъне ҳазор. шумо агар дар YouTube ё ин ки дар ягон видеоблоги дигар блогерҳои машҳурро дида бошед, шумораи тамошои онҳо ба K ишора карда шудааст, ё ин ки пайравони онҳо 100K, 105K, 500K, яъне 500,000 аст. ҳарфи дигар L ин ишораи литр аст, L литр. ҳарфи М ин нишонаи метр ва ин нишонаи миллион аст. боз ҳам дар мисоли YouTube ки шумо метавонед миллионҳо тамошо дида бошед. ва ҳарфи P ин нишонаи истгоҳ аст, parking. ҳарфи U шакли кутоҳи калимаи U аст, яъне ту, шумо. дар забони англисӣ калимаи ту гуфтани гап нест, онҳо шакли танҳои варианти шуморо надоранд ва онҳо ҳамчун шумо истифода мебаранд ва байни дӯстон онҳо аксарият истифода мебаранд ю, яъне юро бо як ҳарф ва ин нишонаи ту аст, яъне шахси танҳо. ҳарфи V ин $5 коғазиро дар назар дорад ва боз нишонаи
баландии овоз аст, яъне дар пултҳое ки шумо доред барои телевизор шумо метавонед дар онҷо бинед ки вол ё ин ки волюм нависонда шудааст. Ин аллакай ченаки овоз аст, яъне волюм. ва ба ғайр аз ин в боз нишонаи ватт аст, яъне волт аст, волт, яъне 230 волт, ин ченаки барқ аст. ҳарфи дигар w, ҳарфи w боз ҳам ин ченаки хурдтарини қувваи барқ аст, ватт. ва ҳарфҳои охирони забони англисӣ x, y, z инҳо ададҳои номаълум дар математикаанд. Яъне мо ҳама математика хондаем ва мо медонем ки x, y, z ё ин ки x, y мо y мегӯем. онҳо ададҳои номаълуманд. акнун мо бо шумо оиди садонок ва ҳамсадоҳои забони англисӣ гап мезанем. дар забони англисӣ чунки ки гуфтем ҳамагӣ 26 ҳарф аст ва аз ин 26 ҳарф 6 ҳарфи онҳо садонок аст, яъне 6 та садонок доранд ва 20 ҳарфи дигари онҳо ҳамсадоҳ аст. нақши асосии садонокҳо дар он аст ки онҳо ҳиҷо месозанд. яъне дар ҳамаи забонҳо садонок вуҷуд дорад ва нақши асосии садонокҳо дар он аст ки онҳо ҳиҷо месозанд. яъне вақте ки дар тоҷикӣ мо мегӯем мактаб, дар ин ҷо ду садонок аст, яъне дар якум ҳиҷо мак ва дар дигари ҳуҷум таб, мактаб, ё ки хо на, ло на. вазифаи асосии онҳо чӣ хеле ки гуфтем ин ҳиҷо сохтан аст ва дар забони англисӣ 6 садонок аст ва 20 таи дигар ҳамсадоҳ. садонокҳо a, e, i, o, u, y. ва акнун дӯстон баъд аз оне ки мо оиди алифбои забони англисӣ гап задем, ҳарфҳои калон ва хурдро омӯхтем, садонокҳо ва ҳамсадоҳои онҳоро фаҳмидем, мо мегузорем ба қисми охирони дарс ки бозӣ аст. чӣ хеле ки гуфтем мо бо шумо як бозӣ мегузаронем ва барои хубтар ва беҳтар аз худ кардани алифбо ва нақши садонокҳо дар забони англисӣ айни ҳол ман дар экран барои шумо калимаҳо нишон медиҳам ки онҳо садонокҳояшон нестанд ва аз рӯйхати садонокҳое ки шумо дар экран мебинед шумо бояд ҷои онҳоро пурра кунед. масалан се калимаи аввале ки ман дорам дар ин ҷо, якум ин мактаб аст, дуюм қалам аст ва сеюм ҷуздон яъне сумка. дар ин ҷо ҳарфҳои садоноки онҳо нестанд. дар варианти якум дар мактаб мо чӣ мегузорем? кадом садонок меояд? садоноки o, яъне school, o-o-l. баъд аз он дар варианти қалам кадом садонок намерасад? e ва i, pencil. ва дар варианти сеюм садоноки a намерасад, яъне bag, сумка, bag. ва агар тарзи бозӣ ва шарти бозӣ барои шумо фаҳмон бошад, пас ман ин калимаҳоро барои шумо дар экран нишон медиҳам ва шумо бояд ҷавоби онҳоро дар комментаро барои ман нависед ва ман ҳатман ҳамаи комментҳои шуморо нигоҳ мекунам ва ба шумо мегӯям ки шумо ин дарсро аз худ кардед ё ин ки не, оё шумо садонокҳоро дуруст истифода бурдед ё ин ки не. ин буд дӯстон дарси англисӣ аз забономӯз, анахтараш алифбои англисӣ барои навомӯзон. то дарсҳои дигар дӯстон, бай.